зимистон фасли афсонавиест ки имкониятҳои созгор барои истироҳати гуворою бо фароғатро бароямон фароҳам меорад ва яке аз чунин мавзеъҳои истироҳатию варзишӣ ва сайёҳии ҷумҳуриямон сафедара мебошад ки бо инфраструктури замонавӣ ва табиати зебою нотакрораш дар як муддати кӯтоҳ тавонист таваҷҷӯҳи миллионҳо сайёҳи дохилу хориҷро ба худ ҷалб намояд. он дар минтақаи тобеи ҷумҳурӣ дар домани сафедораки деҳаи такоби ноҳияи варзоб дар масофаи 70 километр шимолтар аз шаҳри душанбе ҷойгир мебошад. баландии ин маҷмӯа аз сатҳи баҳр аз 2100 то 3000 метрро ташкил медиҳад. бо назардошти ба мавзеи варзишию сайёҳии сатҳи ҷаҳонӣ табдил ёфтани сафеддара ва ҷалби бештари сайёҳони дохилу хориҷ тамоми имкониятҳо фароҳам оварда шудаанд. бо мақсади рушду равнақ додани варзиши лижаронӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва омода намудани ҷавонону наврасон ба ин намуди варзиш аз ҷониби ҷамъият мактаб иборат аз 2 ошёна бо 68 ҷойи нишаст бо тамоми шароитҳои лозима мавриди истифода қарор дорад. ин мактаб имконият медиҳад ки ҷавонону наврасон ба ин нави варзиш бо истифода аз усулу шароити муосири таълим дар он таҳсил намуда дар мусобиқаҳои сатҳи минтақавию байналмилалӣ фаъолона иштирок намоянд ва соҳиби ҷойҳои намоён гарданд. дар маҷмӯаи лижаронии инфраструктури иловагӣ аз қабили мағозаи фурӯши асбобу лавозимоти лижаронӣ, нуқтаҳои иҷораи лавозимоти лижаронӣ, барфгардҳо ва ғайра сохта шуданд. бо мақсади фароҳам овардани шароити хуб барои лижаронӣ ва намудҳои дигари варзиши зимистона майдони варзишӣ фаъолият дорад. аз ҷумла барои кӯдакон майдончаи алоҳида бо таҷҳизоти махсус барои машқ ташкил карда шуда ҳудуди он бо симтур ҷудо карда шудааст. дар маҷмӯъ майдони варзишии маҷмӯаи лижаронию сайёҳии сафеддара дар масоҳати 60 гектар ҷойгир буда дар як вақт метавонад то 1000 сайёҳро қабул намояд. дар ин маҷмӯа 2 роҳи танобӣ мавҷуд буда масофаи 2000 метрро ташкил медиҳанд ва дорои 140 адад воситаи болобарандаи одамон мебошанд. роҳҳои танобӣ дар ҳолати мӯътадили корӣ қарор дошта асбобҳои равшандиҳанда васл карда шуданд ва барои машғул шудан ба ин навъи варзиш дар вақти шабона низ имконияти мусоид ба вуҷуд меоранд. воқеан табиати биҳиштосои Тоҷикистон имконият медиҳад ки самти сайёҳӣ дар ҷумҳуриямон ривоҷу равнақ ёфта ба яке аз минтақаҳои тамошобоби аҳли олам табдил ёбад.